Арзи салом дӯстони арҷманд, ҳаводорони футбол, мухлисон ва ҳаводорони футболи тоҷик. Гузориши мустақими мо аз вардишгоҳи марказии шаҳри Ваҳдат манзури шумо мегардад. Имрӯз дар доираи даври 17-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи олии Душанбе 83 дар ҳамин майдон бо Локомотив Помир рақобат мекунад. Ду дастаи шаҳри Душанбе то як андоза воқеан ҳам бозии ҳассос миёни ин дастаҳо дар умуман тағйиротҳо дар айти ин даста дида мешавад ва инчунин дар айти дастаи Локомотив Помири шаҳри Душанбе. Локомотиве ки ҳамроҳ бо дастаи Душанбе 83 имсол бори аввал дар Лигаи олии чемпионати Тоҷикистон ҳунарнамоӣ карда истоданд. дӯстони арҷманд, бармегардем ба вардишгоҳи марказии шаҳри Ваҳдат ва биёед сараввал мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳайати аввалияи дастаҳои Душанбе 83 ва Локомотив Помир. Сараввал ҳайати доваронро ба шумо маърифӣ мекунем. Хуршед Дадабоев аз шаҳри Хуҷанд ин бозиро ҳакамӣ хоҳад кард. Дар ду канори майдон ба ӯ Фарҳод Қуралов ва инчунин Мансур Наимҷон Мансуров кӯмак хоҳанд кард. Хуб, дастаи Душанбе 83 дарвозабон Азимҷон Қараев таҳти рақами 16, ҳимоятгарони даста рақами 12 Аъзам Муродов, рақами 18 Далер Имомназаров, 15 Алишер Эргашев, рақами 4 Иззатулло Рӯзиев, рақами 19 Коллинс Адоҳане, рақами 26 Явес Парфайт, рақами 10 Идрис Амину, рақами 77 Хуршед Абдуллоев, капитани даста рақами 11 Элчибек Рашидбеков ва рақами 30 Леонел Лук Минжана, сармурабби даста Назиршоҳ Ризомов. 3-5-2 аст нақшаи дастаи Душанбе дар бозии имрӯза. 3 нафар ҳимоятгари марказӣ Имомназаров, Муродов ва Эргашев ҳунарнамоӣ хоҳанд кард. Ва ин ҳам 5 бозигари эҳтиёти дастаи Душанбе 83 дар дидори имрӯза ки мебинем киҳо дар қисми аввал ё дуюми ин рақобат иваз мешаванд. Хуб, дастаи Локомотив Помир дӯстони арҷманд бо чунин ҳаят бозӣ мекунад. Дарвозабон Шоҳрух Қирғизбоев рақами 16, Сиёвуш Асоров рақами 3 капитани даста, рақами 5 Манучер Сафаров, рақами 6 Муҳаммад Саломзода, рақами 7 Эмомалӣ Аҳмадхон, 22 Исроил Холов, рақами 23 Ҷонибек Шарипов, рақами 70 Шаҳром Сулаймонов, рақами 8 Шуҳрат Элмуродов, рақами 18 Азизбек Ҳасанов ва рақами 10 Ислом Зоиров дар бозии имрӯза номнавис шуданд. Мубин Эргашев сармураббии дастаи Локомотив Помир. Хуб, имрӯз мебоист дар ҳайати асосӣ ин даста албатта на Шуҳрат Элмуродов, балки нафарони дигар Исмоил Алимардонов номнавис шуда буд, вале қабл аз ин бозӣ аллакай ин чиз тағйир ёфт ва Шуҳрат Элмуродов ба ҳайати ин даста ҳам омадааст ва ҳоло мебинем ки дар маркази майдон таҳти рақами 8 бозӣ хоҳад кард. Хуб, дар маркази майдон бо ту футболбозони дастаи Локомотив Помир ва бозигарони Душанбе 83 бо либосои сурх бозӣ хоҳанд кард. Либосои сафари онҳо хоҳад буд. Ин албатта дар асл Душанбе 83 дар майдони худ ҳамеша бо либосои зард бозӣ мекунад. Хуб, Локомотив Помир бо либосои сафед ва мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна шогирдони Мубин Эргашев айни ҳол кӯшиш мекунанд ки дар
нафасҳои аввали рақобат талош намоянд. Хуб, Локомотив Помир баъд аз 15 даври бозиҳо 13 имтиёз ба даст овардааст ва албатта дар зинаи нуҳум қарор додад. Дастаи Душанбе 83 бошад дар зинаи шашум бо 17 имтиёз ҷой гирифтааст. Ба ҳар сурат дар сурати ғалабаи дастаи Душанбе 83 онҳо пешакӣ аллакай мавқеи худро дар Лигаи олӣ мустаҳкам хоҳанд кард. Як имтиёз ҳам барои даста хуб аст, вале ба ҳар сурат метавон гуфт ки Душанбе 83 акнун баъд аз он бозиҳое ки қаблан анҷом дод ҳатман барои натиҷа муқобили ҳарифи худ рақобат хоҳад кард. Хуб, Душанбе 83 қабл аз он ки бо Локомотив Помир бозӣ баргузор кунад, албатта бозиҳои бисёр ҳам мушкил дошт. се натиҷаи мусовӣ муқобили Файскан дар сафар, муқобили Хатлон ва муқобили Куктош доштанд. Дар се бозии ахир се имтиёз ба даст оваранд. Локомотив Помир бошад дар ду бозии ахир ғалаба кард бар Куктош ва инчунин клуби марказии варзиш Артеш 6 имтиёз барои шогирдони Мубин Эргашев дар ду бозии охир ба даст омад. Ба ин хотир онҳо ҳоло бояд ҳамин далерӣ ва шуҷои худро муқобили Душанбе 83 ҳам нишон бидиҳанд, то барои боқӣ мондан дар Лигаи олӣ талош намоянд. Қоидаи бозӣ вайрон мешавад дар маркази майдон ва мебинем ки чӣ гуна инҷо футболбози рақами 30 дастаи Душанбе 83 бозингар Люк Леонел дахал бозӣ кард ва зарбаи ҷаримавӣ ба нафи бозингарони Локомотив Помир. Ҷонибек Шарифов дар назди тӯб, Шаҳром Сулаймонов ва Шӯҳрат Элмуродов. нақшаи Локомотив Помир дар бозии имрӯз чунин аст ки Ислом Зоиров дар хати ҳамла хоҳад буд. онҳо як бозигузорӣ анҷом медиҳанд, агар хато накунам, ва мебинем ки чӣ гуна ин бозигузорӣ анҷом меёбад аз ҷониби футболбозони Локомотив. аслан зарбаҳои ҷаримавиро хуб иҷро мекунанд онҳо. Шаҳром Сулаймонов буд тӯбро ба ҷаримагоҳ ҳаво дод, аммо ин лаҳзаро пайхаст карданд бозингарони Душанбе 83. албатта мавсим барои дастаи Локомотив Помир чандон хуб сипарӣ намешавад. дастаи мазкур ки ҳаяташро пурра аз бозингарони собиқ дастаи наврасони кишвар ва дастаи феъли ҷавонони Тоҷикистон пурра карданд. бештар албатта дар чемпионати Осиё бо сари баланд бозӣ кард, аммо дар чемпионати Тоҷикистон маълум шуд ки ҳолати онҳо чандон хуб нест. инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуд, фикр мекунам, аммо довари марказ Хуршед Дадабоев чандон мутаваҷҷеҳ нашуд ба ин лаҳза. ва Азам Муродов хеле ҳам хуб тӯбро аз назди пои ҳамлагари дастаи Локомотив Помир гирифт. Манучер Сафаров, Шӯҳрат Элмуродов, Сиёвуш Асроров, Эмомалӣ Аҳмадхон ва боз ҳам капитани дастаи Локомотив Помир. аммо бенатиҷа ин ҳуҷуми дастаи Локомотив ба поён расид. хуб, Назирчон Ризомовро мебинем ки дар минтақаи техникӣ айни ҳол тавсия медиҳад ба шогирдонаш. барои дастаи Локомотив воқеан ҳам дар хати ҳамла хафнок хоҳад буд Элчибек Рашидбеков, яке аз беҳтарин бозингарони дастаи Душанбе 83 дар мавсими имсола. ва ҳоло бубинед ки чӣ гуна тӯбро ра буда аз бозингарони дастаи Локомотив, вале саросимавор партоб кард ба ҷаримагоҳ дар ин лаҳза ва вазъияти хуб ҳам дошт. тӯбравои ӯ дар сатҳи баланд буд. аз Сиёвуш Асроров тӯбро гирифт Элчибек Рашидбеков. албатта хеле бозингари бо таҷриба Сиёвуш Асроров, вале дар ин лаҳза иштибоҳ кард ва натавонист муваффақ шуда. инҷо қоидаи бозиро вайрон мекунад Азизбек Асанов муқобили нимуҳофизатгари дастаи Душанбе 83. Идрис Амину яке аз беҳтарин легионерон аст дар райти дастаи мазкур, ки дар ҳама бозӣ дар 100 ҳунарнамоӣ карда метавонад. Эргашев ҳимоятгари канори чапи дастаи Душанбе 83. Иззатло Рӯзиев буд дар марказ. боз ҳам Эргашев паси хеле ҳам мувофиқ, вале инҷо легионери дигари дастаи Душанбе 83 дар марказ чандон хуб бозӣ карда натавонист. Явес Парфаид буд.
пас ба хати ҳамла, аммо бенатиҷа. Фишори дастаи Душанбе 83 ҳам зиёд мешавад. Шаҳром Сулаймонов. خب با سبب کورت‌های زرد داشتن در بازی امروزه سه فوتبالباز اساسی دسته دوشنبه در هیئت اساسی نیست. دوستان ارجمند، اینها دلشاد رسولов, فرهاد قاسمов و اینچنین اکبرلی جونز. سه بازیگر اساسی و سه بازیگر کلیدی دوشنبه 83. این تا کجا تاثیر می‌رساند در بازی امروز متوجه میشیم. هر سه این بازیگر در رقابت با فایزگند کورت‌های زرد گرفتند و با این خاطر با اون که شماره کارت‌های زرد اونها خیلی زیاد شد در این بازی شرکت ندارند. اکبرلی جونز در موسم امسال 4 گل زده بود و واقعا هم کارت‌های زردش به 6 تا رسیدند. حالا پرتاب انجام داده میشد. با خط حمله الشبک رشیدبکov اولین شده به توپ میرسد و میبینیم که چگونه هجوم دسته دوشنبه 83 دوم میکند. پرتاب با جریمه گل، اما لیانل لوک با توپ رسیده نتوانست. پرتاب خیلی هم بلند بود. ارگاشев، عزتالله روزیف، حمایتگر مرکزی دسته دوشنبه 83 است. امروز در مرکز میدان هنر نموده. البته در نمودن نیم محافظتگر دلشاد رسولов نقش او را اجرا خواهد کرد. امکانیت برای بازیکنان دوشنبه 83. پرتاب خیلی هم خوب. الشبک رشیدبکov، ارسال توپ به خورشید عبدالله. فرصت برای فوتبالباز دوشنبه 83 و ببینید که چگونه این بازیگر رقم 77 دسته دوشنبه 83 با الشبک رشیدبکov یک نفر بازیگزاری خیلی هم خوب انجام دادند و کمی توپ را پیشتر هم سر داد. خورشید عبداللهف یگانه بازیگری بود که از هیئت دسته دوشنبه 83 به تیم ملی دعوت شد. هرچند در این دسته نامزدها برایش دعوت به تیم ملی زیاد بودند. الشبک رشیدبکov یکی از آنها بود. بر صورت فکر میکنم اگر دوشنبه در همین سطح بازی خود را ادامه بدهد و موسم را در لیگ اولی جنبست کنند، من فکر میکنم این بهترین نتیجه برای دسته نوی لیگ اولی خواهد بود. چون ببینید در هیئت دسته دوشنبه 83 عموما یگان بازیگری با تجربه که گویم مثل دیگر دسته همیشه در لیگ اولی بازی میکنه قریب کی نیست. همه این فوتبالبازان از لیگ یکم با لیگ اولی برآمدند و ارزنده هم بازی کرده ایستادند. آفرین هستند با اومد روبرت دسته که در یک گیم که حالتی بسیار هم مشکل همین دسته را از جهت مالیوی هم تامین میکنند و آفرین به ستاد مربیان، به سرمربی دسته نظیرشاه رزوموف که در وقت خود خیلی هم خوب این گویم که کار مهم را انجام داد و توانست یک نظم و نظم را در بازی دسته نگاه دارد. خوب عموما ما روزهای اولی کاری نظیرشاه رزوموف را خوب در یاد داریم که دسته چندان آماده نبود. حساب 7-0 را شما شاید در یاد داشته باشید مقابل دسته استقلال، ولی با ایستگی یک معنای بازی دسته دوشنبه 83 پیدا گردید و این هم میتوانیم بگوییم که از کاری با موفقانه ستاد مربیان که اونجا البته نظیرشاه رزوموف است، میرزویف البته هجوم دسته دوشنبه 83 جانبک شریفов و توپ از میدان بیرون می شود. سیاوش اسرارov، امامعلی احمدخان اشتباه نکرد. نیم محافظتگری دسته لوکوموتیو پامیر در رقابت دیوم موفق میشد. اسپیک حسنov فوتبالبازی که در بازی مقابل کلوب مرکزی ورزش ارتش واقعا هم امیدی بازیگران لوکوموتیو را زیادتر کرد. بعد از حساب 1-0 آنها نهایت توانستند با حساب 3 بر 2 غلبه به دست آورند. اسپیک حسنov یکی از گل‌های زیبای این دسته را هم به ثمر رسانید. منوچهر سفرov، شهرت المرادov، جانبک شریفov، اسلام زایرov و باز هم جانبک به هجوم میگذرد. پرتاب هوایی او خیلی هم بلند. در جریمه‌گاه شهرام سلیمانov است و با او خورشید عبداللهف امکانیت نمیدهد.
вазiyati хуби гузани барои бозингарони Локомотив. Партов ба ҷаримагӯ, аммо дар ин лаҳза чӣ гуна Ислом Зоиров тӯбро ба ҳамдастаи худ гузошт ва қоидаи бозиро вайрон мекунад. Футболбози дастаи Душанбе 83. Идрис Амину дар ин лаҳза мебинем ки дағал ҳам бозӣ кард ва зарба зад ҷониби ҳимоятгари канори дастаи Локомотив. ва ҳоло мебинем ба зарбаи ҷаримавие ки футболбозони дастаи Локомотив Помир дода шуда Шаҳром Сулаймонов дар назди тӯб. ин дуюмин вазъияти стандартӣ барои футболбозони Локомотив Помир аст дар бозии имрӯза. дӯстони арҷманд, ҳоло мебинем ки чӣ гуна ирсол мешавад тӯб ба ҷаримагоҳ. Партоб хеле ҳам баланд, на он қадар дурусту дақиқ ва тӯб аз майдон берун мешавад. Азам Муродов тӯбро, Азимҷон Қараев тӯбро аз назди дарвозаба бозӣ медорад. Дарвозабоне ки дар мавсими имсола дар 15 бозии ин тим ширкат кард ва ин бозии 16ум аст барои ин дарвозабон ва мавсими бисёр бобароро пушти сар карда истодааст Азимҷон Қараев, чун мавсимҳое ки дар клуби маркази варзиш Артиш буд, ӯ ҳамчун дарвозабони асосӣ набуд. имконият барои бозингарони Локомотив. Манучер Сафаров, Ислом Зоиров, Эмомали Аҳмадхон, Сафаров талош мекунанд бозингарони Локомотив, аммо бозингарони Душанбе 83 ки бештар дар хати дифоъ нишастанд имконият намедиҳанд ба ҳарифони худ. ҳоло Партоби Сиёвуш Асоров ба Муҳаммад Саломзода. Партоби ҳавоӣ фурсат буд барои бозингарони Локомотив ва тӯбро аз ҷаримагоҳ зада берун кард Муродов. Манучер Сафаров талош кард. Инҷо Далер Имомназаров будааст, тӯбро аз ҷаримагоҳ берун кард. ва мебинем ҳоло ки чӣ гуна зарбаи кунҷӣ иҷро мешавад. Партоби Шаҳром Сулаймонов, вазъияти бисёр хафнок, зарба аз мусофаи дур ва офарин ба Азимҷон Қараев ки бисёр сейфи олӣ анҷом дод, аммо рӯяш ба сутуни дарвоза бархӯрд. инҷо дасташ ба сутуни дарвоза бархӯрдааст. беҳтарин зарба буд аз ҷониби Эмомали Аҳмадхон. дӯстони арҷманд, воқеан ҳам зарбаи нишондод аст, аммо дарвозабони Душанбе 83 бо як маҳорати хеле ҳам баланд онро баргардонид. биёед мутаваҷҷеҳ шавем ба лаҳзаи такрор. бо пои рост зарбаро иҷро кард Эмомали Аҳмадхон. сейви олӣ Азимҷон Қараев сабаб шуд ки дарвозаи Душанбе 83 аз гол ими нигоҳ дошта шавад. хеле олӣ бозӣ кард Ҳасан. ҳуҷуми навбатӣ, тӯб аз ҷаримагоҳ берун карда мешавад ва инҷо зарбаи таваккалкорона ҳам буд. тӯб тарки майдон намекунад ва бубинед ки дар ин гуна лаҳзаҳо аслан тӯб бояд аз майдон берун шавад, вале номусоиди сабзаи майдон барои идора кардани тӯб ман фикр мекунам сабаб шуд. ҳоло имконият барои бозингарони Локомотив, фурсат бисёр ам мувофиқ ва тӯб
توپ از میدان بیرون میشود. اوت با نفی صاحبانی میدان. از چی باشد که بازیکنان دوشنبه 83 همیشه با خط حمایت تکیه میکنند. نبودن سه بازیکن واقعا هم تاثیر میرساند. مخصوصا دلشاد رسولوف که ستون اساسی در مرکز میدان برای دوشنبه 83. فرهاد قاسموف که در کنار همیشه بازی میکرد. حالا اشتباه میکند اینجا بازیکنی دسته دوشنبه 83 ادریس امینو این لحظه رو توانست برطرف کرده و خورشید عبداللهیف باید یک هجوم دسته دوشنبه 83 رو ادامه بدهد از کنار میدان. پاسیو با لوک لیانل چندان خوب بازی کردن نمیتوند. لیگانری دسته دوشنبه 83 شهرام سلیمانوف ولی در این لحظه پرفکت خیلی خوب بازی کرد در مرکز و این لحظه رو توانست برگرداند. بیادون لحظه ای رو میبینیم که چگونه در جریمه‌گاه دسته دوشنبه 83 دو سه بازیگر میزبان با همدیگر برخوردند و نهایت توانستند توپ را از جریمه‌گاه بیرون ساخته. حالا با فرق از پایگاه قهرمانی که خیلی بر وقت جنبست شد، یعنی استقلال پیشکی عنوان چمپیونی رو به دست آورد، در دو با اصطلاح فرونت بگیم رقابت ها پرشدت‌تر صورت گرفته شدند. یعنی برای اشغال زینه دیوم که حالا خطلون اونجا با خوجان بازی دارد، در صورت غلبه خوجان البته اونها پیشکی میتوانند موقع خود در زینه دیوم با انجام رسونند، ولی در صورت غلبه خطلون بازم رقابت پرشدت‌تر میشد. اونجا کوکتوش هم با رقابت پیوست، ولی کوکتوش دیروز دو امتیاز از دست در رقابت با استراوشان، مخصوصا در دقیقه اخیر در دقیقه 92 بسیار امکان خوب هم داشت کوکتوش. و همچنین در شهر دوشنبه بازی کلوب مرکزی ورزش ارتش با استقلال جریان دارد که اون در اون بازی حساب شده نشده است و در بازی دسته خطلون و خوجان باشد حساب 2-0 است. الکی فوتبالبازان دسته خوجان پیش صف هستند با در دقیقه 4 و 12 الکی با دروازه حریفان گل زدند بازیگران مهمان. لوک لیانل چگونه بازی میکنند این فوتبال در مرکز بوبید با یگان نفر توپ را نمیدهد. پرتابی نوبتی با کناری میدان خورشید عبداللهیف از کناری چپ ولو پرتابی با جریمه‌گاه دسته لوکوموتیو و گل! این گل خورشید عبداللهیف بود دوستان ارجمند که از مسافه دور دروازه لوکوموتیو و پامیر را نشان گرفت و واقعا هم خوب بازی کرد. فوتبالباز رقم 77 دسته دوشنبه 83 اصلا پرتاب کرد یا عزت‌الله روزیف بود. اینجا بسیار البته برای ما نه این خورشید عبداللهیف است دوستان ارجمند. بله خورشید عبداللهیف با او الچیبه کمی کمک کرد. ضربه جانبی دروازه بود و یگان نفر به توپ نرسید. شاید حمایتگری لوکوموتیو رسید. حالا میبینیم بریدگر از این زاویه که چگونه خورشید عبداللهیف توپ را جانبی دروازه روان کرد و اسرائیل خالف به توپ رسیده است. اکنون نمیدونم اینجا هفته گل میشود یا یک رسیش، ولی به هر صورت کاری اساسی رو ما از خود خورشید عبداللهیف انجام داد. احسن با خورشید عبداللهیف اینجا دسته دوشنبه 83 رو با پیش برآورد در دقیقه 19 بازی و بعد از یک حمله اونها حساب رو باز کردن. اصلا دوشنبه 83 در همه بازی ها برای نگاه داشتن حساب خوب هم بازی میکرد. ببینید مقابل دوشنبه 83 اونها حتی برای غلبه بیشتر تلاش کردن، اما اونجا حالت های بحث خیلی زیاد بود که بالاخره بازی با نتیجه مساوی به انجام رسید. خورشید عبداللهیف اسرائیل خالف به توپ رسید. واقعا هم خیلی ضربه خوب هم بود. اصلا این پرتاب بود با جریمه‌گاه دوستان ارجمند و به خاطر اون که اسرائیل خالف به توپ رسید دروازه‌بان شاروق قرقیزبایف نتوانست اون رو برگردانید. حساب کشیده شد 1-0 با فایده صاحبان میدان و من فکر میکنم یا با اندیشه من البته اینجا باید هفته گل هم باشد
вале Хуршед Абдуллоев кори асосиро барои тими Душанбе 83 анҷом дода тавонист. ва болотар ман гуфтам дӯстони арҷманд, агар Душанбе 83 соҳиби 3 хол шавад, агар оло 20 дақиқа аз бозӣ сипарӣ мешавад, боз қариб 70 дақиқаи дигар дар пеш аст. Он гоҳ даста бе ягон шаку шубҳа дар чемпионати Тоҷикистон боқӣ мемонад, нобаста аз он ки оло ду даври дигар дар пеш аст, чун Исла Равшан, Локомотив, Фомир 13 имтиёзӣ доранд, Регат аст 12. партов ба ҷанубиgoи Душанбе 83 вазъияти бисёр ҳам хафнок ва мебинем ки чӣ гуна, аммо дар ин лаҳза легионери дастаи Душанбе 83 хеле хуб бозӣ кард. Пасиу ба Лук Лионел, баҳсҳои кӯтоҳ ва ба аксулҳуҷум гузаштани дастаи Душанбе 83 хеле ҳам хуб аст. Шорух Қирғизбоев ба пеш омад. имконоти бисёр ҳам хуб. Лук Лионел, боз ҳам Хуршед Абдуллоев аз канори чапи майдон. Фурсат ҳаст. Инҷо каме иштибоҳ ҳам кард, вале Идрис Амину имконият намедиҳад. Аъзам Муродов, Алишер Эргашев, Идрис Амину хеле хуб бозӣ мекунад дар тӯбрабоӣ. Партоби хуб ҳам анҷом медиҳад ба Элчибек Рашидбеков. ҳолати офсайд нест, зарба ва бояд ин лаҳза албатта бо гол анҷом меёфт, чунки беҳтарин фурсатро Элчибек Рашидбеков барои Лук Лионел фароҳам овард ва биёед мутаваҷҷеҳ мешавем ба фурсате ки Элчибек Рашидбеков тӯбро ба назди дарвозаи Шорух Қирғизбоев ҳаво дод ва ҳатто дар ин лаҳза боз бозингари рақами 19 дастаи Душанбе 83 имкони хеле ҳам хуб дошт, Коллинс Адоҳане, вале ӯ ҳам ба тӯб расида, аммо саросима шуд ва тӯб бо як расиш ба поё аз майдон берун гардид. беҳтарин имконият буд барои соҳибони майдон. Иззатло Рӯзиев хеле хуб бозӣ мекунад. Элчибек пас хеле ҳам хуб ва бубинед ки чӣ гуна тӯбро ба Хуршед Абдуллоев баровард. Инҷо ним муҳофизатгари мизбон Идрис Амину, вале Хуршед Абдуллоев ба тӯб расид натавонист. Суръат баландтар буд ба ин хотир ва шояд интизор ҳам надошт. Шаҳром Сулаймонов иштибоҳ кард, паси аниқ надошт. ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи Душанбе 83, аммо бидуни натиҷа. Эмомалӣ Аҳмадхон, Ҷонибек Шарифов, боз ҳам Эмомалӣ Аҳмадхон, Муҳаммад Саломзода, Эргашев хеле хуб бозӣ мекунад. бубинед ки чӣ гуна дар сатҳи баланд ҳимоятгари канори дастаи Душанбе 83. Алишер Эргашев борҳо ба ҳайти рамзӣ давр ҳам шомил шуда буд аз рӯи фарзияи шабакаи варзиш. дар бозие ки Душанбе 83 бисёр бо сари баланд бозӣ кард. Аслан шогирдони Назиршор Изомов дар мавсими имсола 4 ғалаба доранд ва ин ғалабаҳо албатта дар рақобат бо клуби маркази варзиш Артиш буд бо ҳисоби 2-1 дар ҳамин майдон. дар ҳамин майдон бар Кӯктош, дар сафар бар Регартадас ва дар ҳамин майдон бар Регартадас, яъне дар ду бозӣ бо Регартадас онҳо пирӯзӣ ба даст оварданд. Аммо даста дар умум 6 бор ба бохт рӯбарӯ шудааст. дар ду даври аввали чемпионат онҳо аз Истиқлол ва Локомотив Помир мағлуб шуданд ва ин бозӣ барои онҳо аҳамияти хеле ҳам калон дорад дӯстони арҷон, чунки Локомотив Помир дар майдони худ бо ҳисоби 1-0 Душанбе 83-ро мағлуб карда буд. бозӣ моҳи апрели соли ҷорӣ баргузор шуд дар варзишгоҳи маркази шаҳри Душанбе ва бо ҳисоби 1-0 ба поён расид.
оғози мавсим буд албатта. Ягона гол тавассути автоголи Иззатулло Рӯзиев ба ҳадаф расида буд. Ва дар он бозӣ ҳам автогол тақдири имтиёзро ҳал карда буд. Имконияти навбатӣ барои бозингарони Душанбе 83 ва дӯстони азиз чизи дигар ман бояд хотиррасон кунам ба шумо ки ду нафар аз бозингари Душанбе 83 тибқи иттилоъҳое ки мо дарёфт кардем бо Осеб айни ҳол бозӣ карда истоданд. Сухан дар мавриди Лук Леонел меравад ки айни ҳол бо Элчибек Рашидбеков дар хати ҳамла бозӣ мекунад ва инчунин Коллинз Адоҳане ҳар ду ҳам осеб доранд, вале сармураббии даста дигар илоҷ наёфт, маҷбуран ҳар ду бозингарро ба ҳайат шомил кард дар бозии имрӯза. Ҷонибек Шарипов партоби ӯ вале сад мегузорад. Далер Имомназаров хеле хуб бозӣ мекунад. Пойдаи бозӣ вайрон шуд. Инҷо набояд шубҳа бошад. Беҳтарин фурсат барои меҳмонон. Шарифов тӯбро аз аут ба бозӣ даровард. Шӯҳрат Элмуродов хост гузарад, вале ӯро аз пои афтонид бозингари Душанбе 83. Хуб, дар назди тӯб як бора 4 бозингари дастаи Локомотив Помир қарор доранд. Сиёвуш Асроров, Ислом Зоиров ва Шаҳром Сулаймонов. Шояд инҷо ҳам онҳо як бозигузорӣ анҷом медиҳанд. На, Ислому Сиёвуш ин мавқеъро тар гуфтанд ва танҳо Шаҳром Сулаймонов зарба мезанад ва тӯб ба девори дифоӣ бармехӯрад. Люк Леонел, 3 нафар бозингари Душанбе 83 дар хати ҳамла. Дӯстони арҷманд Элчибек Рашидбеков тӯбро соҳиб мешавад ва мебинем ки чӣ гуна ҳуҷуми дастаи мизбононро идома медиҳад. Партоби ӯ ба ҷаримагоҳ, вале зуд бозингари Локомотив Помир Исроил Холов ин лаҳзаро тавонист баргардонида. Хуб, дар айти дастаи Локомотив Помир дар бозии имрӯза Озодбек Панҷиев нест. Футболбози мазкур дар бозӣ бо клуби марказии вардиш Артиш корти сурх гирифта буд. Ҳоло имконияти навбатӣ ва зарбаи кунҷӣ аст. Манучер Сафаров аз рӯи суръат натавонист Коллинз Адоҳанеро пеш гузарад, вале ба ҳар сурат метавонем бигӯем ки ӯ тавонист тӯбро аз назди футболбоз дур кунад ва ҳамин тавр зарбаи кунҷӣ ба даст омад. Далер Имомназаров зарбаи кунҷиро иҷро мекунад. Партоби ӯ ба ҷаримагоҳ. Вазъияти бисёр ҳам хуб барои бозингарони Душанбе 83, вале инҷо як нафар фикр мекунам шояд осеб гирифт. Ин Элчибек Рашидбеков, капитани дастаи Душанбе 83. Коллинз хеле хуб бозӣ кард. Парфиат дар марказ. Иззатулло Рӯзиев чӣ гуна тӯбро аз даст дод, вале Идрис Амину хеле хуб бозӣ мекунад дар маркази майдон. дӯстони арҷманд, аммо Эмомалӣ Аҳмадхон аз пои афтонид. Далер Имомназаров зарбаи ҷаримавиро иҷро менамояд. Партоби ӯ ба ҷаримагоҳи Локомотив. Бисёр имконияти хуб ҳам буд. Ҳоло рақобат барои ба даст овардани тӯб идома дорад. Идрис Амину хеле гузариши хуб аз ҷониби ин футболбоз. Зарбаи ӯ ҷониби дарвозаи Шоруқ Қирғизбоев, вале чандон зарбаи сахт надошт ин бозингар. Иззатулло Рӯзиев, Хуршед Абдуллоев аз канори майдон муқобили Муҳаммад Саломзода ва Шаҳром Сулаймонов. Хеле хуб мегузарад ва бубинед ки чӣ гуна техникаи баланд дорад ин футболбоз, аммо Муҳаммад Саломзода имконият надод ва тӯбро аз майдон берун кард. Хуршед Абдуллоев дар соли ҷорӣ, дӯстони арҷманд, дар ҳама бозиҳо дар ҳайати асосӣ бозӣ накардааст ва удуман дар 13 бозии дастаи Душанбе 83 ба
майдон омад дар мавсими имсола ва ин 14-мин бозӣ барои Хуршед Абдуллоев аст. Хуршед Абдуллоев то ин дам дӯстони арҷманд ба задани 3 гол даст ёфтааст. Агар имрӯз голро ба номи ӯ ҳисоб кунанд, ин голи 4-ум хоҳад буд. Ва агар на, шояд агар автогол ҳисоб кунанд, ин албатта ба нафи ӯ нахоҳад буд. қоидаи бозиро Муҳаммад Саломзода вайрон мекунад ва боз ҳам зарбаи ҷаримавӣ. Хуршед Абдуллоев ҳамчунин дар як бозӣ ҳам намедонам кадом бозӣ буд, унвони беҳтарин бозингарро ҳам гирифта буд. Партоби Эргашев ба ҷаримагоҳ. имконият ҳаст барои футболбозони дастаи Душанбе. 83 зарба зада мешавад, аммо инҷо варианти хубтар аст. Ҳама он буд ки партоб мекард ба ҷаримагоҳ. онҷо ду футболбози дигари Душанбе 83 омода буданд. бозингар Явес Парфаид. Явес хеле хуб тӯбро гирифт аз пои Шурат Элмуродов. Манучер Сафаров муваффақ намешавад. Идрис Амину хеле хуб бо як бовари тӯбро дар идораи худ мегирад. Алишер Эргашев. Хуршед Абдуллоев. тӯб аз майдон берун нашудааст. Шаҳром Сулаймонов олоҷиби дастаи Локомотивро идома медиҳад ва фурсат буд барои Ислом Зоиров. Аз рӯи сурат ҳимоятгарони дастаи Душанбе 83-ро гузашт. Ислом Зоиров. Ҷонибек Шарифов. партоби ӯ ба ҷаримагоҳ ва хеле хуб бозӣ мекунад дар ин лаҳза Хуршед Абдуллоев. Шаҳром Сулаймонов. Эмомалӣ Аҳмадхон. Манучер Сафаров. партоби ӯ бо пои чап хеле ҳам мувофиқ буд. Манучер Сафаров бо ҳарду пой хеле хуб бозӣ мекунад. ҳуҷуми Локомотив боз ҳам бартараф карда шуд ва инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуд ё на? довар ишора мекунад ки қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. ҳуҷуми дастаи Локомотив идома дорад. Ислом Зоиров. бисёр вазъияти хавфнок, вале Иззатулло Рӯзиев ин лаҳзаро тавонист баргардонида. Шурат Элмуродов. парфиат. Инҷо маълум мешавад ки аз рони пои худ осеб дорад. бубинед дӯстони арҷманд, ман болотар гуфтам ки ду бозингари дастаи Душанбе 83 бо осеб бозӣ доранд. инҳо Явес Парфиат ва Люк Леонел. ман болотар Адоҳане гуфтам, аммо на, Адоҳане осеб надорад. Явес. имконияти бисёр мувофиқ барои футболбозони Душанбе 83 зарба ва беҳтарин имконият буд, аммо довар ишора мекунад ки инҷо Элчибек Рашидбеков дар ҳолати офсайд қарор доштааст. беҳтарин имконият буд барои бозингарони дастаи Душанбе 83. Манучер Сафаров. Сафаров дар марҳилаи дуюми чемпионат ба дастаи Локомотив Помир пайваст. қаблан ӯ узви бошгоҳи футболи Хуҷанд буд ва онҷо ҳам дар чанд бозӣ иштирок кард.
уман баъд аз омаданаш дар ҳайати дастаи Локомотив Помир ҳоло дар 6 бозӣ ҳунар давом мекунад. Вазъияти бисёр ҳам хавфнок барои Шоҳрух Қирғизбоев, вале Қирғизбоев тавонист ин иштибоҳи ҳимоятгари дастаи Локомотив Помирро рафт созад. Беҳтарин фурсат буд ва Элчибек Рашидбеков ҳам то лаҳзаи охир мубориза бурд ва хислати хубии бозингари Элчибек Рашидбеков медонед дар он аст ки ӯ ҳамеша дар ҳар набард мубориза мебарад то лаҳзаи охир ва ҳамин гуна бозингарон воқеан ҳам кам ҳастанд дар футболи Тоҷикистон, махсусан ҳамлагар. Хуршед Абдуллоев зарбаи кунҷиро иҷро мекунад. Партоб аз ҷаримагоҳи Локомотив. Шоҳрух Қирғизбоев тӯбро аз ҷаримагоҳ берун сохт. Явес пас ба канор Адуҳане мегузарад аз ҷонибек Шарипов, вале ҳимоятгари канори Локомотив Помир қоидаи бозиро вайрон кард. Адуҳане аслан барои гирифтани тӯб хеле хуб ҳунарнамоӣ карда тавонист. Далер Имомназаров зарбаи ҷаримавиро иҷро мекунад. Партоби ӯ ба ҷаримагоҳи Локомотив Помир. Шоҳрух Қирғизбоев ба пеш баромад, вале инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуда буд. дар бозии Хатлун ва Хуҷанд ҳисоб 4-0 шуд. дӯстони арҷманд, воқеан ҳам боварнокарданӣ. Хатлун дар майдони худ 4 гол сар медиҳад ҳоло аз Хуҷанд дар давоми 36 дақиқаи бозӣ. имсол Хатлун дар доираи чемпионати Тоҷикистон дар майдони худ ягон маротиба ба вақт рӯбарӯ нашуда буд. ин бори аввал аст ки ҳоло 4 гол сар медиҳанд. гуфта наметавонам ки давоми бозӣ чӣ мешавад. Явес вақт кам боқӣ мондааст. дақиқаи 38 бозӣ. Сиёвуш Асроров, Шӯрат Элмуродов, Муҳаммад Саломзода, Алишер Эргашев ва каме иштибоҳ ҳам кард, чун ӯ мехост тӯбро ба ҳамдастаи худ ҳаво бидиҳад ва боз ҳам иштибоҳ мекунанд футболбозони дастаи Локомотив ва онҳо бештар дар пасҳои аввалин ки ба марказ ирсол мешавад ба хатогӣ роҳ медиҳанд. ҳуҷуми меҳмонон идома дорад. Партоб бисёр ҳам хуб. фурсат ҳаст барои футболбозони Локомотив Помир. ҷонибек Шарифов, вале Алишер Эргашев тӯбро аз ҷаримагоҳ берун мекунад. Локомотив Помир дар бозӣ бо клуби марказӣ вардиш Артиш ки ҳафтаи гузашта баргузор шуда буд бо ҳисоби 1-0 дар майдони худ ба бохт рӯбарӯ буд. Аммо дар қисми дуюм шогирдони Мубин Эргашев 1-1 бора 3 гол ба дарвозаи ҳарифон ворид карданд ва ин гуфтаҳои ман ба он хотир аст ки шояд дар қисми дуюм меҳмонон боз мисли бозиҳои пешина беҳтар бозӣ мекунанд. На инҷо қоидаи бозиро бозингари Локомотив Помир вайрон кардааст.
дар бозӣ бо Куктош бошад ки ин рақобат 11 сентябр баргузор шуда буд. Тими Локомотив Помир бо ҳисоби 1-0 бозиро бохта истода буд, аммо дар поёни нимаи аввал ва дар қисми дуввум онҳо 2 гол заданд ва ғалабаро ба даст оварданд. ҳоло 5 дақиқаи дигар то анҷоми нимаи аввали бозӣ боқӣ мондааст. дӯстони арҷманд, Далери Момназаров, Коллинз Адоҳане, Шурат Элмуродов имкон намедиҳад, вале Манучер Сафаров мубориза дорад барои ба даст овардани туп. Сиёвуш Асроров фишор меоваранд бозингарони Душанбе 83 дар ҳама мавқеи майдон. Бубинед Сафаров, Сиёвуш Асроров, пас ба марказ Шурат Элмуродов. инҷо қоида вайронкунӣ нест. Адоҳане, Исроил Холов, хеле хуб бозӣ мекунад Идрис Амину, хеле ва хеле олӣ бозӣ мекунад дар маркази майдон ин легионери дастаи Душанбе 83. Имомназаров, пас ба Явис буд, вале ин футболбоз ба туп расида натавонист. Соло партоби ҳавои баъд ҷаримагоҳи дастаи Душанбе 83 ва туп дар дасти Азимҷон Қараев. то ин дам Азимҷон Қараев ба дарвозаи худ 17 гол сар додааст. дӯстони арҷманд, фурсати бениҳоят хубам аст. партоб ирсол карда мешавад ба Элчибек Рашидбеков. туп аз аут нодуруст ирсол карда шуд. фикр мекунам ба ин хотир довар баръакс аутро ба дастаи Локомотив Помир дод. Сиёвуш Асроров, Манучер Сафаров. Асрор суръати баланд мегирад ва мехоҳад ба марказ ояд ё ба канори майдон. ҳоло Назирчор Изумов бозингар иваз карданист дар айти дастаи Душанбе 83 ва Ҷонибек Шарифов қоидаи бозиро вайрон мекунад. хуб, бозингари рақами 83 Анушервон Наврӯзов ба майдон меояд ва ҳоло киро иваз мекунад. футболбози рақами 30 Люк Лионел, ки воқеан ҳам босе бозӣ кард ин футболбоз. маълум мешавад ки чандон хуб бозӣ карда наметавонад ва акнун Анушервон Наврӯзов ба майдон меояд. бозингаре ки дар мавсими имсола буд чанд дафъа дар ҳайати ин тим ва бозӣ ҳам кард. ҳоло дар баробари Элчибек Рашидбеков дар хати ҳамла ҳунарнамоӣ хоҳад кард. Явес, Идрис Амину, пас ба хати ҳамла. Шурат Элмуродов инҷо боз дағал бозӣ кард. бале, воқеан ҳам Элмуродов муқобили Идрис Амину дағал бозӣ намуд. сониҳаи ба шумор боқӣ мондааст ва ҳоло зарбаи ҷаримавиро ҳимоятгари маркази Душанбе 83 иҷро мекунад аз Амуродов, вале туп рост ба дасти дарвозабон меравад. Азам Муродов дар бозӣ бо дастаи
Файсканд ки бози мусови ба анҷом расида буд ин марҳилаи аввали чемпионат беҳтарин бозингар дониста шуда буд. Ду дақиқа илова мешавад ба нимои аввали бозӣ дӯстони арҷманд. Идрис Амину, Имом Назаров. Пас хеле ҳам хуб ва ҳоло мебинем ки чӣ гуна ҳуҷуми дастаи Душанбе 83 идома мекунад. Наврӯзов партоб хеле ҳам хуб ва ҳоло ирсол ба ки инҷо Элчибек дар офсайд буд. бозингарони Душанбе 83 мехоҳанд тӯбро дар идораи худ нигоҳ доранд. Имом Назаров паси хеле ҳам хуб ба Адуҳани, аммо Имом Назаров худ ҳуҷумро идома дода нест. Аз рӯи сурат аз Манчер Сафаров мегзарад ё на талош барои ба даст овардани тӯб, вале довар ишора мекунад ки далер Имом Назаров қоидаи бозиро вайрон кардааст ва бояд зуд баргардад ба ҷои худ. Иззатулло Рӯзиев. Инҷо фикр мекунам Ислом Зоиров каме фишор овард ба бозингари дастаи Душанбе 83 ба ин хотир. Вале довар танҳо бо садои бозингар инҷо садои штаки худро баландтар кард. ҳоло биёд ба ҳолати такрор мутаваҷҷеҳ шем. Бале инҷо Ислом Зоиров воқеан ҳам дағал бозӣ кардааст. Азизбек Асанов, вале Алишер Эргашев аз ӯ пештар аст. ҳисоб 1-0 дӯстони арҷманд ба фоидаи соҳибони майдон дастаи Душанбе 83. Муҳаммад Саломзода, Локомотив Фомир айни ҳол дар зинаи нуҳуми ҷадвали чемпионат аст ва нимои аввал ба анҷом мерасад. дӯстони арҷманд ҳисоб 1-0 ба фоидаи дастаи Душанбе 83. ягона голро дар нимои аввали рақобат баъд аз партоби хеле ҳам хуби Хуршед Абдуллоев ба қайд гирифтанд ва онҷо автогол буд ё на, албатта бозвақт нишон медиҳад. вале бар асои шогирдони Назиршор Низомов нимои аввалро бисёр хуб пушти сар карданд. моро тарк накунед ва баъд аз чанд лаҳза бармегардем ба қисми дуюми бозӣ.